Салому алейкум, подписчикони азиз. Як сар ғнуҷини шведӣ биғиз 8 моҳа уже гузаштааст аз бародарони азиз. 8 моҳа гузашт. ғнаҷин беҳа ғнаҷинаки фасонай ҳоҷати таъриф кардани молам нест. гусалаш калон даста мезана. лубои одаме ки агар нафаҳма биғизира инанка дастша бимона меқапа мебина гусала калон мезана. ай хилоса 8 моҳа болоай. ина бародарони азиз ай хафои мол синаи мола тамошо кунед. Синашай бародарон аст. ина халтаи синара бин. ина хафо меҷӯшем мебини беҳад моли аҳлаи поша меқапи айгҷои не пора меқапи намеҷим баҷадма. ина бародарони азиз тамошо кунед борига. Набо бачаҷон пеш бикаш. ина го синаша ҳуй додааст. ғнаҷини якм гусалаша. пародашам пародаи хубаи худашами хел одами молшинос мешиносам мола. Дита дандон партитагиай нав. Данdoноша партитагиай. Дита дандони калон бировардааст. Масъалаи хурд хирокш бародарони азиз кафола дода мешава. ҳисоби сомонаи канали Бохтар Сити. ина бародарони азиз ай тарафи пеш синаи гов. ина чӯчакоша мебинед чи хел дур дури хушбуанд. Одамои қадим мегӯянд ки агар чочи гов дур беста дитаи пешаш гов гови хуб мебирояд, гови ширдор мебирояд. ина бародарони азиз масъалаи аҳли мол. наби чӯчо чи хел дур дур истодагиай. ҳама тарафа тамошо кунед бародарон беҳад моли аҳли хуба. ай кадом тарафеш биқапи мола ай ҳамон тарафеш меса намебин ба мол. ина хафои мол бародарони азиз. хишай дом чадмар дум бам як шедим бидайда. мол қарор дорад дар шаҳри Бохтар бародарони азиз. рақамҳои телефон 917 38 98 78. нархи мол бародарони азиз 20,000 сомон. муомилаи хуб дорад. доставка ба тамоми шаҳру ноҳияи вилояти Хатлон. ҳисоби канали мо. касоне ки дар канали мо обуна нестанд бародарони азиз подписатсия кунед, лайка бизанед, поделитсия кунед бародарон то ки наворҳои хубу ҷолибо бисёртар шавад. успед кунед харидорӣ кунед бародарони азиз. комментариҳои хуб нависед то ки бо наворҳои хубу ҷолиб барои подписчикони бо бисёртар шавад. масъалаи хурду хӯрок бо гуфтаистам бародарони азиз ки кафолат дода мешавад барои ки беҳад хӯрданаш масъалаи хурду хӯрок ғнаҷина зури бада. аҳлиш 100% не 200%. масъалаи аҳлишам кафолат дода мешавад бародарони азиз. бо касоне ки мехоҳанд бародарони азиз ба ҳамин рақамҳои мо занг бизананд биёянд дар хона моро ай пеш бибинанд баъд харидорӣ кунанд. мол муомилаи хуб дорад. то наворҳои оянда бародарон худоҳофизӣ мекунем. дар паноҳи аллоҳи бузург бошед.